салом алайкум дӯстон, хабари хуш. Каналҳои пулакие ки дар спутники ҳоризонс 85 градуса буд, ҳозир дар спутники 80 градуса экспресс бепул шудааст. бародаро, барои мо дигар лозим нест симкарта харем, баъзои платни харем, дар баъзои обични нишон медиҳад. аз сабабе ки Россия ва Украина дар ҷанг шуда истодааст, аз ҳамун сабаб каналҳо бесплана дар спутник, дар дигар спутник, яъне экспресс 80 градуса бепул, яъне бесплана кардагиянд. бародаро, ҳозир ман ба шумо подробна нишон медиҳам. бародаро, ин паси антенна аст. ҳозир ман ба шумо кодашро нишон медиҳам ва кадом кодҳоро задан дар кор барои ҷустуҷӯ кардани сигнал. ҳозир бародаро, бародаро, якум кодаш 11105, 11105 вертикални 45 3 ина бародаро. ёздаҳ 105 вертикални 45000 ина бародаро. мавҷаш хуб аст, 58. хоб, дигар кодаш ҳозир мо ба шумо нишон медиҳам. дигар кодаш 11604 45012 ина бародаро. 11604 вертикални 45012 ина бародаро. бо диққат ба ёд гирем. ҳозир мавҷашро нишон медиҳам. 58. хоб, дигараш инҷа аст 181 вертикални 35010. хоб, ҳамин кодҳоро бародаро мезанем ва лаганро бар таҳт то метем то ёфтани мавҷ. каналҳои беҳтарин дорад. иншоаллоҳ дуру дароз амал мекунад. ина бародар, антеннае ки мо установка кардем. ина тарзи установкааш, чӣ гуна мо установка кардем. бародаро, аз 85 градуса сни бар тарафи чап 5 сантиметр то метем. оста сни таҳу то аз 85 градуса. бародаро, ин спутника 80 градуса установка кардаем. боз метавонем дополнител 85 градусаро илова кунем. хоб, аз бараш мо метавонем 80 градусаро, яъне рост таҳто рост оста таҳто мекунем то мавҷаша баровардана 80 градуса метавонем аз бараш илова кунем. ҳозир бародаро, ман ба шумо нишон медиҳам ки кадом каналҳоро мегирад. аз як меем ZTV, ZTV Россия, ZTV Россия, ям русский роман, русский роман. ина бародаро, $5 ина нигоҳ $5 русский роман. хоб, киносемья, киносемья, боз кино ТВ, кино ТВ, без сум, без платна. Cinema HD, формати HD-ш нишон медиҳад. хоб, Моя планета, боз матч боец, матч боец. НТВ дар линия 85 градуса намегирад. ин ҳозир дар 80 градуса гирифтеса. бародаро, спутник шаълиш карда. ҳозир дар 85 градуса намегирад. НТВ дар 80 градуса мегирад. НТВ 2. Звезду мегирад. Тета звезда
ДТН ТВ, Первый канал Чор, Инвестируйте с лидером. Россия Як, Амедиа Премиум, Роса ДТ Амедиоан, Тайни Галактика, Ина Россия 24 дайлин мегиралини 80 градусада, Мужской, Загородный жизнь, Первый, Випохай Махкаман, Випо Махкаман, Эстес Лау, родное киносвидание, матч футбола, футбол як, футбол да, футбол се, комедия, на бародаро, бохи дар панаҳи Аллоҳ бошед.